салом тамошобинони азиз, ман Набиҷон Юсупов бо шумо мебошам. Сарвиноз Юсуфӣ аз дигар овозхонҳои тоҷик, ки соҳиби мошини GX3 Mazda будааст, аз 1 декабри соли 2015 то 22 июли соли 2018 дар роҳҳои пойтахт 8 маротиба қонуни ҳаракатро нақз кардаву ҳеҷ маблағе пардохт накардааст. Аммо Сарвиноз дар суҳбат гуфт он ки қоидавайронкунии ӯро 8 маврид ҳисоб карданд, ӯ розӣ нест. ӯ мегӯяд моҳи пеш бо воситаи худи ӯ барои гирифтани маълумот ба шаҳри Бехтар муроҷиат карда буд. Вай мегӯяд: ман қонуни ҳаракати роҳро хеле хуб медонам. 4 ҳолате ки ба номи ман сабт шудааст, дар он ҳолатҳо ман айбдор нестам. Зеро дар қонун омадааст ки аз чароғак ва дурбин дида фармони нозири роҳ болотар аст. Зеро вақте нозири роҳ худ фармонӣ медиҳад ки бояд чароғакро нигоҳ накарда тез ҳаракат кунем. Ман дар назар дорам он лаҳзаҳое ки ягон меҳмонии хориҷӣ ва дигар шахсиятҳои воломақом аз роҳ мегузаранд, мо ба ин фармон итоат мекунем. аз ин хотир ин ҳолатҳо бояд аз назар гирифта шавад ва ҳисоб нагардад. ҳангоме ки ман моҳи пеш ба шаҳри бехатар рафта худам ба воситаи қоидавайронкуниямро дар сабт дидам. ба ман гуфтанд ки 4 ҳолатро ба ҳисоб намегиранд. ман дилам аз худам пур аст, чун дар роҳ доимо эҳтиёт мекунам, гуфт овозхон. Сарвиноз гуфт дар 4 ҳолате ки боқӣ монда, ки иштибоҳашро эътироф мекунад, ҳатман ҷарима месупорад. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. ман аз шумо хоҳиш дорам ки лайкро фаромӯш накунед ва обуна шавед ба канали мо. раҳмат азизон. То